мегӯем ба шумо бинандагони азизи телевизиони сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ. пешниҳоди шумост нашри махсуси барномаи сайёҳии варзишӣ. Чаро махсус? Зеро дар ин нашри барнома ҳамкорони мо, яъне кормандони телевизиони сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ иштирокманди бевосита ҳастанд. Яъне на мисли дигар барномаҳо сайёҳон аз дохил ва хориҷи мамлакат. Ва ин барномаи махсуси мо бахшида мешавад ба ҷашни байналмилалии Наврӯз. тасмим дорем ки дар яке аз мавзеъҳои хушбоду ҳавои хонақоҳи кӯҳи шаҳри Ҳисор саёҳати кӯҳи пиёдагардӣ анҷом дода бошем. ҳоло тавре мебинем ки роҳбаладони хатсайр ба ҳамкорони мо тарзи дурусти роҳ гаштан ва истифода аз асодастҳои роҳгардиро омӯзонда истода ҳастанд ва мо ҳам ҳоло бо онҳо ҳамроҳ мешавем ва мефаҳмем. бачаҳо диққат кардем, вақти саршавӣ мо ана пои чапмон дасти ростмон ба пеш ана камтар нахалӣ мегирем. ҳамира вақти рагардида пои чап дасти рост, пои чап дасти рост, пои рост дасти чап ҳамхали ҳаракат мекунем. хатсайри мо 5 километр аст ва якдигарро халал намерасонем. чӣ қадар ки ман гуфтам ана ира инахе монед, вақте инахе монда ин мечирта вақте чиртид амратонда халал мерасона. ҳамира нигоҳ кунед, аҳамият битен, якдигар пеш якдигарро нагирен. раҳи мо тӯлония барои ҳаму баландӣ аз пастӣ аста, барои ҳаму ҳам надавен, ҳам ба пора рост монед. пора рост монде, ҳамин дастон кати ҳаракат кунед, дастон ҳаракат кунед, қафо партен. ана пора пеш, даста қафо, пора пеш, даста қафо. ҳамин хеле ҳаракат карда то хатсайро мерем. ва чӣ хеле ки мо ду та месем, қоидаҳоро нигоҳ мекунем, қоидавайронкунӣ нашава, якдигарро задан нашава, давидан нашава. бачаҳо омода ҳастед? ба ҳама фаҳмо шуд? меравем. ҳама бо диққат бошед. роҳбалад ҳар як қадами моро назорат мекунад ва мебинад ки аз ҳама хубтару беҳтар пиёдагардиро хубтар иҷро мекунад. бачаҳо ҳоло мо хатсайрамон аз баландии 1280 метр аз сатҳи бар оғоз шуд. аз тарафи чапи мо анамин дарёи хурушоне ки мебинед, дарёи хонақоҳи кӯҳӣ ном дорад ва дар ҷамоати деҳоти Алмосӣ ҷойгир аст. биандагони азиз, инак мо то ба ин нуқтаи хатсайр қариб 1.5 километр роҳро тай карда омадем ва ҳоло бошад ин шарҳшаро дида гурӯҳи аз ҳамкоронамон хоҳиш карданд ки ҳамин ҷо истода як каме истироҳат кунем ва албатта як акси гурӯҳӣ ҳам гирифта бошем. абу али яке аз роҳбаладони хатсайри имрӯзаи сайёҳати пиёдагардии мо аст ва ҳоло мехостем ки савол кунем аз он кас ки то ба ҳоло, яъне ки то ин ҷое ки мо
аллакай 2 километр роҳро тай карда омадем. ҳолати ҷисмонӣ ва омодабошии хуб ҷисмонии худи ҳамкорони мо дар кадом сатҳ қарор дорад ва онҳо то кадом андоза анамин қоидаҳои роҳгардӣ бо асодастҳои сайёҳиро дуруст фаҳмиданду аскуд карданд. خب چه محمد جون ما وقتی سر کردیم یعنی بچه ها چی داشتن یعنی از ما از سطح برق خیلی بلند اومدیم اینجا کمتر وزبین است من میفهمم ولی یک قسمی همراه ها هستن که خیلی خوب رفته ایستادن و یک قسم دیگرشون تا حال از خود نکردن و شاید از ما راهمون دراز است از خود کنن шумо раҳора ба онҳо мефаҳмонед? بله حالا ما اون رو فهمونده ایستادیم یعنی باز با رفته ایستادیم баъзеҳо анамин роҳ гаштан бо асодастҳои сайёҳиро як бори зиёдатӣ мешуморанд ва ҳатто асодастҳоро ҷамъ карда бо як даст гирифта рафта истодаанд. сабабаш чи аст? онҳо тарзи дуруст истифода бурданашро нафаҳмиданд яъне онҳо агар ки ҳам ба по ҳам ба даст ҳаракат кунанд ба онҳо хеле осон мешавад яъне онҳо ҳоли бояд бо дасту по ҳаракати муназзам бояд дошта бале ҳо вақте ки по пеш омад и даст бояд қафо равад вақте ки пои чап омад дасти рост қафо вақте ки пои рост омад даст чап қафо вақте ки ҳаракат кардӣ хеле осону ҳам тезтар меравӣ. бачаҳо шунидед як камтар дигар кӯшиш кунед ки ана ҳамин эродҳои гирифтаи роҳбаладро ислоҳ кунед ва роҳи худро боз ҳам давом диҳем албатта бо анамон риояи талаботҳои гуфтаи роҳбалад. гулхоним ҳамин иштирокат дар барномаи сайёҳии варзишӣ чӣ гуна паси сар мешавад ва аз аввалин боре ки инак ба сайру сайёҳат мебароӣ ҳамроҳи ҳамкорон чӣ таъссуроте пайдо кардӣ? рости ман якум бор аст ки дар хеле барнома иштирок мекунам ва таассуроти ман аз ин барнома хеле ҷолиб аст барое ки ман якум бор хати ҳамкорон хеле ба сайру гашт баромадем беҳтар ҳамкоронро мешиносем дар роҳ бо аввалаш ман фикр кардам ки осон ай тез мерасем тез ба мо ҷое ки муайян шудааст ба мо ҷа мерасем не ки ин роҳ дароз буда бо фикр кардам ки ман ай ҳама тез меравам лекин ман ай ҳама ақиб омадем. аз идомаи роҳ чиро интизор ҳастӣ? аз идомаи роҳ хай табиати зебо осмони соф ҳавои соф дора ҳавои тоза дора ҳамеш мада махушу табиатиш хеле зебо аст. роҳ гаштан бо ҳамин асодастҳо барои шумо ягон мушкилӣ эҷод намекунад? аз удааш хуб баромада истодаед? бале аз удааш баромада истодаем якум бор қати ин асо рафта истем агар не беасорам зур аст рафтан. беасоам хуб аст баҳмеша хуб боз мехостед ки ҳамин гуна худатон ба сайёҳат бароед мавриди дигар? бале ҳатман бо даиҷа дачаҳо сохтагианд барои сайёҳон бӯстонсароҳо барои сайёҳон сохтагианд ки онҳоро дар ҷое сохтагианд ки анқа хушрӯй тамошобоб мавзеъҳои зебо ҷои мувофиқа интихоб кардагиам барои сохтани чунин мавзеъҳо. ман фикр мекунам ки агар сайёҳон ба ин ҷо биёянд дигар намехоҳанд ки аз тоҷикистон раванд. бале воқеан ҳам манзараҳои тоҷикистони мо хеле ҳам зебо аст ва барои онҳоро аз наздик дидан тамошо кардан мебояд ки ҳар чӣ бештар сайёҳат кард ва ҷаҳонбинии худро аз ватани хеш шурӯъ намуд. бале
мердин бале аз ҳамин гуна ҳамроҳ шудан ба барномаи сайёҳии варзишӣ ба дилат ҳоло ягон фараҳе ҳаст? ростӣ якумин бор аст ки ба чунин сайёҳат мебароям, хусусан барномаи сайёҳии варзишӣ ва аз худи номи барнома бармеояд ки мо бояд ана ҳамин гуна масофаҳои дарозро бо садҳои гуногун албатта убури дарёчаҳову паридану фатҳ кунем аз бо ана ҳамин гуна асбобҳое ки боз кори моро каме осон менамоянд. ростӣ ман бори аввал аст ки ба дараи алмосӣ сафар мекунам. воқеан ҳам метавон гуфт ки тоҷикистони азизи мо дорои манзараҳои дилфиреб, табиати нотакрору афсонкоре дорад ва ман аз ана ҳамин сайёҳати худ хулоса баровардам ки воқеан ҳам на танҳо дили сайёҳони дохилӣ балки дили сайёҳони хориҷиро тасхир кардааст ва маҳз аз ҳамин рӯ аст ки ҳамасола садҳо ҳазор нафар сайёҳони хориҷӣ ба кишвари мо ташриф меоранд ва воқеан ҳам аз ана ҳамин гуна манзараҳои зебои ватани мо дидан мекунанд. беҳтарин ҳамкорони азиз, як сюрпризи дигар ҳам моро дар пеш интизор аст ва дар назди мо аз дур аллакай дида мешавад ки гурӯҳи эҷоди раисоти гузоришҳо ва пахши мустақим сайёҳӣ, телевизиони сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ аллакай барои мо як хони идона оростанд ва ҳоло мо назди онҳо меравем ва бо онҳо ҳамсӯҳбат мешавем, истироҳат мекунем як каме ва боз роҳи худро идома медиҳем. ассалому алайкум. ва алайкум барсалом. шумо соз хуб нақс? Раҳмат. Чӣ ҳол аҳвол доред? омаде? бале хуш омадеду, бале каме барвақтар омадед. мо дастархонро омода кардем, ҳама маҳсулотро барои пухтупаз омода кардем, вале пухтупазро ҳанӯз оғоз накардаем. хайр ҳеҷ гап не, мо ҳамон роҳи мо Нет. идома дорад, ҳоло мо роҳи мо анҷом неёфтааст ва мо бояд ки боз 3 километр дигарро боз тай кунем то охири хатсай. ҳа, ин хел ки бошад бисёр хуб. ва танҳо гумонам шумо каме хастаам шудаед. Не, агар хаста шуда бошед, каме инҷо истироҳат кунед ва ман ба шумо туп ҳам овардам ва тамом беҳтарин мешавад. метавонед ки ба тӯббозӣ машғул шавед ва ҳам банд ҳамдора метавонед ба Банкашӣ банкашӣ. ҳам мекунем, як ҳа? лаҳза машғул шавед ва агар бояд ки аналаҳои наврӯзӣ ҳам бошад. агар хоҳиш дошта бошад, инҷо гурӯҳи ҳунармандон ҳам аз шӯъбаи фарҳанги шаҳри ҳисор омадаанд. онҳо метавонанд барои шумо ягон навозиш, ягон суруд. беҳтарин мешавад, беҳтарин. Хуб. мердӣ чӣ хейр? хуш омадӣ. хуб, биёед ман ту ба шумо батиям. бачаҳо асодатро як тараф мегузорем. метавонед волейболбозӣ кунед. хуб, асбобо ҷуранд. як навозиш кине набоша.
биянагони азиз, ҳамкасбони муҳтарам, мо ҳоло хеле тӯббозӣ кардем ва маълум аст ки ҳанӯз ҳам қуввату тавоноии ҳамкасбони мо зиёд аст. Ту қариб буд ки чанд мартиба ба дарё ғиҷида равад. хуб, ҳоло бошад, мо ба қисмати дигари бозии худ мегузарем, ба яке аз бозиҳои наврӯзӣ, ин бандкашӣ аст ва бандро ба роҳбалад медиҳем. хуб, гурӯҳҳоро тақсим мекунем ва бандкаширо шурӯъ мекунем. ҳоло мо ба ду гурӯҳ ҷудо мекунем бо ҳисоби 1-2, яъне мо ба ду гурӯҳ ҷудо мешавем. биё рафтем. 2 як яъне биё яго ба пеш мебарем ва дуо як командаи дигар. ва ҳозир биё мо гурӯҳҳоро биё номгузорӣ кунем. мо бигузор гурӯҳи номи гурӯҳамонро Сайёҳ интихоб мекунем. номи гурӯҳи мо ҳунарманд. бисёр хуб, беҳтарин. пас шурӯъ мекунем. тубро мегузорем. биё шурӯъ мекунем. биянагони азиз, ҳоло гурӯҳҳо ба ду тақсим шуданд ва яке ном гирифт гурӯҳи Сайёҳ ва дигаре бошад гурӯҳи ҳунарманд. ба ҳар ду гурӯҳ муваффақият хоҳонем ва бо ҳисоби довар шурӯъ мекунем. марҳамат. бачаҳо тайёрен? 1, 2, 3 рафтем. гурӯҳи Сайёҳ, рафтем, ҳаракат кӯ. гурӯҳи Сайёҳ, ҳунарманд кашидӣ. гурӯҳи Сайёҳ, гурӯҳи Сайёҳ, гурӯҳи Сайёҳ, Сайёҳ, олям. Рафтем. Меҳдӣ метавонӣ. Окей, Фарҳод метавонӣ ки Бакаш. Сайёҳ ба пеш. Сайёҳ ба пеш. Сайёҳ ба пеш. Бакаш, он мет кунӣ баша. Он вақта. Букаше. Сайёҳ ба пеш. Окей, Фарҳод ба пеш. Меҳдӣ. бояд бем боис. умед метавонед шумо. биянагони азиз, ҳоло мо шоҳиди қувваозмоӣ бандкашии ду гурӯҳи ҳамкорон шудем. яке гурӯҳи Сайёҳ ва дигаре гурӯҳи ҳунарманд. ва тавре ки шумо шоҳид будед, биянагони азиз, ва мувофиқи баҳогузории довар, гурӯҳи Сайёҳ ғолиб омад. табрик мекунем. як қарсак. ва ҳоло бошад, роҳи мо идома дорад хушбахтона ва боз ба масофаи 2 ё 3 километр дигар ба пиряхи наздиктарин меравем, тамошо мекунем, аксу навор мегирем ва бармегардем ва шояд он вақт хӯроки раёсати сайёҳӣ ҳам омода шавад. ҳама розӣ аст? омода ҳастед? боз монда нашудед? бисёр хуб, роҳро идома медиҳем. хуб, шумо мере? бале, муваффақият барои шумо. то мо равем. хуб, майда, шумо равед, лекин барвақтар биёед. мо аллакай хӯрокро дам партофтем, то ки дер нашавад. хуб, барори кор меравем. зудтар мерем, зудтар баргашта биёем. биянагони азиз, мувофиқи тартиби барномаи махсуси сайёҳии варзишӣ, то қисмати охирини хатсайр минбаъд бо якҷоягии роҳбалади барнома як мусобиқаи хурдакак мегузаронем ва бояд ки мувофиқи ана ҳамин риояи талаботҳои роҳгардии сайёҳӣ довар муайян созанд ки аз ҳама бештару хубтар ва беҳтар тавонистааст ки то ба нуқтаи охирини хатсайри сайёҳати варзишии имрӯзаи мо тамоми қоидаҳоро риоя кунад. ва аввалӣ бале, мо вақте ки саршавии мусобиқада, яъне саршавии мо роҳпаймоида мо чӣ хеле ки гуфта будем, ҳам ба даст ҳам ба по ҳаракат мекунем. баъзеҳо натавонистанд ва баъзеҳо нафаҳмиданд. яъне мо ҳозир 5 километрро тай кардем, ҳама ба дурустӣ аз худ кардан ва ҳоло мо аз рӯи қоида мебинем ва ғолибонро муайян мекунем.
бачаҳо ҳама шунидед, воқиф гаштед ки минбаъд ҳар як қадами шумо таҳти назорати боз ҳам ҷиддитари роҳбаладон қарор мегирад ва бояд ки анамин талаботҳоро риоя кунед. ва албатта дар охир ғолиби нашри имрӯзаи барномаи сайёҳии варзишӣ муайян мешавад. рамзия, ҳоло чӣ эҳсосе шуморо фаро гирифтааст? ҳоло эҳсоси хеле хубе маро фаро гирифтааст. ман чунки худам дар барномаи роҳгардии варзиши дуюм маротиба шуда иштирок карда истодам. даври дуюм, даври якум хеле хуб, роҳгардӣ барои ман хеле хуб буд. даври дуюм бошад, аз даври якумам хубтар. беҳтарин, яъне ки аллакай то андозаи таҷриба дорӣ дар раҳ гаштан, бале, дар пиёдагардӣ ва монда нашудагӣ истифода фикрам. не, монда нестам. Монда вақте ки одам монда мешавад, ба манзараҳои зеботаре мерасад, аллакай мондагиаш рафт мешавад. мондагиаш рафт мешавад. беҳтарин. барномаи нигоҳи сайёҳ шумо бештар барномаи нигоҳи сайёҳро таҳия мекунед ва мегуфтед ки анамин барномаи нигоҳи сайёҳ бештар дар кадом гӯшаҳои ватани азизамон наворбардорӣ мешавад ва оё нақша доред ки яке аз нашрҳои анамин барномаи нигоҳи сайёҳро дар минтақаҳои сайёҳӣ дар кӯҳу камарҳои зебои ватан сабт кунед? бале, нигоҳи сайёҳ барнома ин албатта бо сайёҳони хориҷӣ нашр мешавад ва бале, ман дар куҷо сабт мешавад? дар шаҳри душанбе бисёртар дар шаҳри душанбе сабт мешавад. бо сайёҳҳо мусоҳиба мегузаронад ва ният дорам дар оянда барномаи нигоҳи сайёҳро дар минтақаҳои дурдасти тоҷикистон сабт намоям. аллакай дар ҳамин сайёҳат ман мушоҳида мекунам ки шумо ба ҳар тараф бисёр ҳам бо таваҷҷӯҳи зиёд нигоҳ мекунед ва шояд ҳамин ҷо аллакай сайёҳони хориҷиро ҷустуҷӯ додед, чӣ бало? бале, беҳтарин. хеле аллакай ҷолиб аст ки куҷои сайёҳони хориҷиро меёбам, мусоҳиба ҳамсӯҳбат мешавем. беҳтарин. бас ба шумо муваффақият мехоҳем барор ва ҳамин ҳоло эҳсос кардед ки мо қариб 6 километр роҳро тай кардем. бале, эҳсос кардам ва эҳсосам дорам ки ҳоло 6 километр аз роҳ кам роҳ мондааст, аз пеш аллакай роҳи кам аст ва ман аллакай боварӣ дорам ки ҳамкорони мо ҳамагон метавонанд ки ин роҳро то ба ин ҷо аллакай ки ин қадар хуб роҳ гашта омадем, бо хурсандиву бо албатта шӯхиву бозиҳои хоси наврӯзӣ боз ҳам умедвор ҳастам ки аз ин ҳам боз хубтару беҳтар рафта ба ҳамон нуқтаи муайяншудаи хатсайри имрӯзаи сайёҳати варзишӣ хоҳем рафту расид. бале.
بچه‌ها شما عکس برداری را تمام کرده؟ بهترین، بسیار خوب. اکنون گذارید که ما هم نوبت ما هم رسید و ما هم عکس گیریم. در این گونه یک منظره خیلی زیبا یافتیم. واقعا وقتی که به این خیل منطقه های زیبا میایی در وقتی سیاحت های ورزشی و همین گونه نوبت پایی زیاد می شود برای عکس و نوار گرفتن و اکثرا موارد با ما وقت نمی رسد که ما هم همینجا عکس و نوار گیریم. فقط خودمون رو در برنامه می بینیم لیکن در عکس و نوارها کم. بینندگان عزیز، حالا باشد رسیدیم به نقطه نهایی خطسیر امروزه سیاحت ورزشیمون و حالا باشد از راهبلد برنامه پرسان میشویم که موافق همون مشاهده های شما امروز که از همه بهتر و خوبتر قاعده های راهگردی سیاحی را اجرا نمود و تا کدام اندازه هیئت همکارانی تلویزیون سیاحی و هنرهای مردمی از این سیاحت ورزشی ما برخوردار گشتند. خب رحمت محمد جان، خب ما همراه داور دیگه امرامون یعنی همراه ما صحبت کردیم، یعنی ما دو کسا یعنی نگاه کردیم، خطاگی ها هم بودن و چیو ما آنها رو به نظر گرفتیم، یعنی خلاصه برآوردیم که جای سیم رو با فرخنده دادیم. مبارک باشد فرخنده. جای دیون رو ما با رمزیه دادیم. بهترین، مبارک باشد رمزیه. ارزنده است واقعا هم. انتخاب جای اول خیلی مشکل بود و ما بالاخره با یکی فرا دادیم جای اول رو. لحظه پرهیجان، مبارک باشد فرا. بسیار خوب همکاران عزیز، بار دیگر به همه ما مبارک باشد. خیلی هم کوشش کردیم، غیرت خیلی هم از خود خیلی غیرت و توانایی بسیار هم خوب نشان دادیم و حالا باشد که اکای صدرالدین ما رو انتظار هستند در یک نیمه رو و البته با ما هم تاکید کردند که باز بر وقتتر برگردیم. بینندگان عزیز، حالا باشد برمیگردیم به خیمه سیاحی خود و طوری که اکای صدرالدین هم تاکید داشته بودند که باز بر وقتتر برگردیم. علاقه خوراک رو هم دم پرداختند و به همه شما که اگر سیاحت امروزه پسند آمده باشد، امیدوارم هستم که پسند هم آمدگی است و برمیگردیم باز. میرویم. بار دیگر سلام اکای صدرالدین. علیکم سلام. آمدید؟ بله، لیکن با فکرم بر وقت اومدیم چی؟ کمی بر وقت اومدید. کنیشین چه خیلی گذشت سفر بالا ادامه ماکس راهگردی. ماکس بهترین بود. عذاب نکشیدم. راستی؟ نه. نه چندان. قریب به حد 1 کیلومتر بالاتر بر اومدیم و بسیاری ها خواستند که برگردیم و شما که تاکید کرده بودید که بر وقتتر برگردید. آنها هم خیال کردند که وقتی زیاد طولانی گذشته است و خواستند که زودتر برگردیم و ما هم گفتیم که بگذار باشد و خطسیر رو به انجام رسوندیم و برگشتیم. بالا بیدیگ در آمدیم. بالا بیدیگ آمدیم، جایی که بسیار آهنربا دارند میکشد. نگفتید که بعد چی خوراک است؟ این خوراک مخفی. وقتی در دسترخوان ما میگذاریم بعد میفهمیم که چی خوراک است. من میخواستم در ادامه راه پرسم که چی مانیه ها نبودن، یگان راه چقدر است ادامه؟ مانیه ها بودن تا همینجا، مانیه های زیادتر اصلا در پایان تا همینجا بودن. بله.
бисёр дарёчаҳоро лозим шуд ки гузарем бо ёрии ҳамдигар албатта ки ва бо асодастҳои сайёҳӣ бошад бисёриҳо тавонистанд ва баъзеҳо бошад ҳатто хоҳишам накарданд ки истифода кунанд ва боз барои мо бор карданд гуфтанд ки бигузар худат гириф баро мо бошем ҳамин хеле оддӣ меравем. шояд таҷриба надоранд, кам Бале, шояд. дар чунин минтақаҳо сафар кардан ва асодастро низ кам истифода кардан. Аз ин хотир бошад ҳамин ки гуна аст. ҳалакай мебинам ба футбозӣ машғул шуданд монда бачаҳо. нашуданд. Монда нашуданд яъне. ҳолам монда нашуданд. Хуб бигзор бошад, каме дигар бозӣ кунанд. хуб майш набошад яъне хӯроки мо Шумо- яккам дар пас омода мешавад Омода ва шавед. мо даъват мекунем ки ба сари дастархон биёед. хуб набошад ман меравам ҳамроҳӣ мекунам бачаҳоро. باز عاشق شوم و زندگی از سر گیرم راه دین بگذارم راه دیگر گیرم همه را ترک کنم شانگهان چون خوشه دامنی سو کشم دامنی دیگر گیرم سوزی افزونم از آن هست که روزه چوچرا سری گوری پدر و مادری خود درگیرم سوزی افزونم از آن هست که روزه چوچرا سری گوری پدر و مادری خود درگیرم کوربستان بود آن مادری دنیا ای دل بیروم مصلحت امروز مادر گیرم کوربستان بود آن مادری دنیا ای دل بیروم مصلحت امروز مادر گیرم باز عاشق شوم و زندگی از سر گیرم راه دیرین بگذارم راه دیگر گیرم همه را ترک کنم شانگهان چون خوشه دامنی صبح کشم دامنی دیگر گیرم دامنی صبح کشم دامنی دیگر گیرم کیره نداری در دستت کوزه داری کیره نداری در دستت کوزه داری با تو میگم شیری جان عشقی دور روزه داری با تو میگم دلبر جان عشقی دور روزه داری گل بچیدم برایت هر پرک شدون آمدی گل بچیدم برایت هر پرک شدون آمدی چشمانی من را کشید خفتنک شدون آمدی چشمانی من را کشید خفتنک شدون آمدی دل برکی دروغه دروغت خود مانه دل برکی
قدکی گیردی پستود سبایی سرخی دستود قدکی گیردی پستود سبایی سرخی دستود سبورکی دستود گزیدن اوی بشستود سبورکی دستود گزیدن اوی بشستود گل بچیدم برایت هر پرک شدون اومدی گل بچیدم برایت هر پرک شدون اومدی چشمانی من را کشید خوفتنک شدون اومدی چشمانی من را کشید خوفتنک شدون اومدی دلبرکی دروغک خود نمانم دلبرکی